Талбанда ҳар рӯз меояд айхонаи чӣ хел мегӯянд, ки талбандагӣ мекунад, ҳар хонада ба як хонада одат мекунад, меояд ҳама ҳар рӯз дара тақ-тақ мезанад. Соҳиби хона мегӯяд, ки талбанда омад, барои нонуш битен. Меоранд, нонуш метан, мера. Хулоса, дуюм рӯз меяд, сеюм рӯз меяд, чорум рӯз, як ҳафта гаранг мекунам хонара. Ҳаштум рӯза меяд, дара тақ-тақ мезанад, нонуш метан, мега ман нон намегирам. Мега охе бародар, ҳами омадӣ, хай талбанда, охе омадӣ, хайр кардесим, на нону додем. Мега ман нон намегирам. Мебарора, пулш метам. Мега хай, на ман пул, мега ман пулам намегирам. Мега барои чӣ? Мега ман да торт биёрем. Мега охе бародар, ту омадӣ, охе хай ҳамин хайр гуфтӣ, хайр кардем, нону додем, намегирӣ, пулу додем, намегирӣ, бо чӣ гап печида ки имрӯз бо торт гуфтестай? Мега охе имрӯз ман зодрӯз дорам. Муаллим талабаро мега ки аҷод бихӣ. Талаба аҷош мехеза, мега ки ман 11 сол айтра дарс метум, ягон бор надидам ки ту даст тавар дорӣ, дар саволи ман ҷавоб битӣ, бигӯй ки фалон савол ҳамин хел мешавад. Ту чӣ ба ягон саволи ман ҷавоб наметӣ? Ман медонам ки ту як фарзанди бесаводӣ. Ман барои ту як саволи оддӣ метум. Хоб, аҷош мехеза, мега ки ту бигӯ ки гов ба ақла ё гӯспанд? Талабаи тарафи тарафша нигаҳ мекунад, мега муаллимҷон, гов. Мега акиҷо медонӣ ки гов? Кани исбот ку. Мега муаллимҷон, ман дар раҳ дидум ки мошин рафта иста буд, гов истод, мошин гузашт, ба гов раҳ гузашт, рафт. Значит, гов ба ақл буда. Мега гов ба ақл? Мега о, гов ба ақл. Мега гӯспанд чӣ? Мега муаллимҷон, дафту гӯспанда. Мега чӣ ба? Мега гӯспанд ранги гова. А як хел чӣ бигӯям, зодрӯз на, зодрӯз, зодрӯз мехеза, кам кам нӯшидагӣ, маст аластам, хел омадиса ки оилаш телефон мекунад, мега мардакҷон, мега лабай занак, мега ки охи ирӯз хонада меҳмон омада, бахшиш мардакҷон, ман успед накардам, ай садик бира, бачара биги биё. Мега хоб шудай. Мехеза, рост садик мерава, задагӣ ҳамихай гуфтию гапҳо клетай сини раисаи садик, мега апаҷон, ҳаму бачаи мара биги биё, ман барм ша. Ба мега ки охи бародар, ман хита якум бора дидестам, инҷа пури гудакай, биё бибин, охи бачата ки шинохтӣ, биги бар. Тамошо мекунад, тамошо мекунад, гудакора ки намешиноса, мега либои шабиги биё, бо саҳар меёру. Дар соли нави 2017 барои ҳамаи шумо муваффақият, барои шумо оҳангҳои беҳтарин, сурудҳои беҳтарин ва чақчақҳои ширин, зиндагонӣ пурфайзу баракат, дарсхонҳои пур аз нуши неъмат таманно дорем. Як қарсаки дига мезанем. Соли нав муборак шумо. Мегирам. Мебарора, пулш метам. Мега хай, на ман пул, мега ман пулам намегирам. Мега барои чӣ? Мега ман да торт биёрем. Мега охе бародар, ту омадӣ, охе хай ҳамин хайр гуфтӣ, хайр кардем, нону додем, намегирӣ, пулу додем, намегирӣ, бо чӣ гап печида ки имрӯз бо торт гуфтестай? Мега охе имрӯз ман зодрӯз дорам. Муаллим талабаро мега ки аҷод бихӣ. Талаба аҷош мехеза, мега ки май занак, мега ки охи ирӯз хонада меҳмон омада, бахшиш мардакҷон, ман успед накардам, ай садик бира, бачара биги биё. Мега хоб шудай. Мехеза, рост садик мерава, задагӣ ҳамихай гуфтию гапҳо клетай сини раисаи садик, мега апаҷон, ҳаму бачаи мара биги биё, ман барм ша. Ба мега ки охи бародар, ман хита якум бора дидестам, инҷа пури гудакай, биё бибин, охи бачата ки шинохтӣ, биги бар. Тамошо мекунад, тамошо мекунад, гудакора. Ман 11 сол айтра дарс метум, ягон бор надидам ки ту даст тавар дорӣ, дар саволи ман ҷавоб битӣ, бигӯй ки фалон савол ҳамин хел мешавад. Ту чӣ ба ягон саволи ман ҷавоб наметӣ? Ман медонам ки ту як фарзанди бесаводӣ. Ман барои ту як саволи оддӣ метум. Хоб, аҷош мехезона, мега ки ту бигӯ ки гов ба ақла ё гӯспанд? Талабаи тарафи тарафша нигаҳ мекунад, мега муаллимҷон, гов. Мега акиҷо медонӣ ки гов? Кани исбот ку. Мега муаллимҷон, ман дар раҳ дидум ки мошин рафта иста буд, гов истод, мошин гузашт, ба гов раҳ гузашт, рафт. Значит, гов ба ақл буда. Мега гов ба ақл? Мега о, гов ба ақл. Мега гӯспанд чӣ? Мега муаллимҷон, дафту гӯспанда. Мега чӣ ба? Мега гӯспанд ранги гова. А як хел чӣ бигӯям, зодрӯз на, зодрӯз, зодрӯз мехеза, кам кам нӯшидагӣ, маст аластам, хел омадиса ки оилаш телефон мекунад, мега мардакҷон, мега талбанда ҳар рӯз меояд айхонаи чӣ хел мегӯянд, ки талбандагӣ мекунад, ҳар хонада ба як хонада одат мекунад, меояд ҳама ҳар рӯз дара тақ-тақ мезанад. Соҳиби хона мега ки талбанда омад, барои нонуш битен. Меоранд, нонуш метан, мера. Хулоса, дуюм рӯз меяд, сеюм рӯз меяд, чорум рӯз, як ҳафта гаранг мекунам хонара. Ҳаштум рӯза меяд, дара тақ-тақ мезанад, нонуш метан, мега ман нон намегирам. Мега, охе, бародар, ҳами омадӣ, хай, талбанда, охе, омадӣ, хайр кардесим, на нону додем. Мега, ман нон.